ами баъзе ҷо мерем бардора азиз хона ов надора нархаш камтар арзонтар меша хулоса ки талабот надорада ина ов дӯстон азиз ҳами хона ҳай хубиш дача ина раҳи калон далҷи ховалинг иса мешава восе бардор азиз абзора то охир тамошо кунед ҳами хона роста зура иншоалло баҳри шумо кадумитон хона харен марамат барои шумо як подвали хушрӯа ки салқинак кам дорад дӯстон ина границаи ҳавлӣ инами хел тақсим мешавад далчи ай шумо ҳай ҳами ки омадем дӯстон мешавад як хона ду хона се хона чор хона банияи дарона дорад дӯстони азиз. Ассалому алайкум дӯстон мардум тамошобинои канали Сауду ТВ. мо дар ноҳияи восе дар деҳаи ғелот чихел мебинем лаби роҳи калон понли асфалт и тараф мерава усро и тараф восе бардоро роҳ ба сӯи ховалинг ҳами тараф мерем ин ҳами хона дӯстон хонаи мо ҳай расчоти ду этаж гирифтагӣ бардор азиз ду этаж гирифтагӣ нигоҳ кунеда чихел хонаи зурай кришара бинед ина ҳамин ҳолат бисмиллаҳи роҳмани роҳим дар умум дӯстон дар умум 7 сотиқ замин дорад ду намуди ов инаи ов дӯстон ови бесуми беспланни 24 соата марава дӯстон ва дар инҷа ҳаста боз як намуд оби ки ҳеч пладни бардор азиз мақсадиша ина ов дӯстон дар инҷа граница мешава ай ҳами битонқати то охир да конца ихилмиян ҳаминҷа забор мегирен ай шумо инами хонаи шумо дӯстон инҷа дора оғил хобо ҳоҷатхона каҳхона дӯстои азиз хай ҳавлӣ инам хел ҳамвор дар инҷа якта подвал ина дӯстони азиз подвали чӣ мегӯм ака баланди хушрӯ озод дар дохилиш мегардем инҷа мисол банкура мемонену хулоса ки инами хеле ҳолат ана дӯстон дар инҷа боша агар 4 дар хонаи банияи дарона нигоҳ кунед криша ҳам хеле кардагӣ вақте ки калидор медорем дӯстон ина калидори мо як хона ду хона се хона чор хонаву баъдан банияи дарона шурӯъ аз якум хона тирезаш ина дӯстон хона инаира кондитсионер меган ҳам ҳавора тоза мекунад берун мебурора хай бо гарма харак мекунад бо инҷа бошад деюм хона дӯстон марамат якумин сайти ҳастае ки Сауду ТВ ҳам тикток ҳам инстаграм фейсбук телеграм ҳама сайта дорем хонаҳои восира фақат дӯстон мо навор мекунем чунки аудиторияи восе дорем бардоро нагуфта надорам ина дӯстон дар инҷа мешава хонаи сеюм хонаи се тирезаш ина бардор азиз раҳи калона диден лаби роҳи калон шфанер шкафаш инҷада хонаи чорум дӯстон маҳмад пул дошта бошен фикр мекунем ки варианти созе бардорам ишам хай тиреза ина роҳи калон дар инҷа дорем дӯстон бания банияи хушрӯакина ина овш ина термикс термиксои замонавӣ дига хеле бача азиз ина тирезаш хулосаи гап дӯстон инами хона бардор азиз нархи хонае ки ман абзор кардам 400 000 сомон ай ки бо муомила худохоҳад дорам
рақамҳо яка дар рӯи экрани шумо. Чӣ савол боша, мақсад чӣ савол ҷавоб ҳамаша ай WhatsApp-и ака мегирен, бо муомилаам иншоалло дора. Баъдан рақамҳои ма дар рӯи экрани шумо мондагӣ, хонаҳотонро равон кунед, омада ай пешнавор мекунем. Мардуми сарбаланди ноҳияи Восе, аудиторияи Восе дорем. Хонаҳо иншоалло дар сайти мо зиёд савдо мешавад тезтар, чунки талабот бисёртар дорем. Бирдоризӣ дар WhatsApp муроҷиат бикунед. Чӣ гуфтанем, ай киҷо хона дар кортон комментария кунед. Хона арзанда ба ҳамид 400 ҳаст ё ин ки несай. Ишам коммент кунед. Зинда бошем бачаҳо, раҳмат ки моро шумо тамошо мекунед. Бисёриё савол метавад ки мактаб шудай, масҷид шудай. 200 метр масҷид разница ай хона дора. 500-600 метр мактаб бачаҳо азиз. Ҳуҷҷатҳош ҳам қонуну қоидааш қатъияй. Алиши кредит вариант надорад дӯстон. Ин масъала қатъи муроҷиат накунед. Фақат конкретни харидор бошен, агар мақсад дар WhatsApp шон бинависем бачаҳо. ҳаракати мо ба хотири шумо дӯстон, дастгири шумо, пешравии кори мо. ҳадақал як талайк гунед, дар канал обуна шен. Иншоалло ки Далши Сауду ТВ дар хизмат. Зинда бошем бачаҳо азиз.